дар замони имрӯзаи мо компютер ва технологияи рақамӣ яке аз муҳимтарин қисми ҳаёти мо ба ҳисоб меравад. Чунон муҳим, ки ҳатто байни истифодабарандагон баҳс ба миён меояд. Не баҳс дар комментария, не баҳс дар байни одамое ки именно ҳамин технологияро хеле ҳам хуб мефаҳманд. Не ҳар як одаме ки технологияро хуб мефаҳмад лазейкаҳои ӯро медонад ба манфиати халқ, ба манфиати давлат истифода мебарад. Не хакерҳо поштаи шуморо взламат намекунанд, пароли одноклассниктон намегиранд. Не ҳаст ҳамин хел хакерҳое ки хатари ҷомеа мешаванд натиҷаи кори ӯ. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи опаснитарин хакерҳо ва нотарстарин ва ӯро чӣ кор кардан, чӣ хел қапидан ва ояндаи ӯ чӣ шид. Ва ҳамчунин дар бораи хакере гап мезанем ки аз 100 сол зиёд ӯро ҳукми паси панҷара доданд, не ки чӣ кор кард ки исрока нашишт. Ва бародаро, пеш аз ин авора сар кардан мехоҳам барои мухлисои ҷанговару бозингаро бигӯм ки ссилкае ки дар комментарияи видео закрепич дега шумо метавонед ба ин ссилка бигзанен, регистратсия кунен, дар бурди любой ҷанговару бозингар сум кор кунен ва ҳамчунин ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёрен дар вақти полни регистратсия кардантон то 6500 рубла. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепич дега. Commander X то соли 2020 и хакере ки номи асосиш Кристофер Дойнай дар Twitter 7000 подписчик дошт. Албатта ки хеле одамда муҳим онай ба фикрам ки хапдам тенҷ бигарда. Не ки и хакер не. Болои ида бо чанд солае ки ай властои Америка мегреза. Агар ки дар бораи безбашнигии одам гап занем, ба ғайр аз оне ки бо мухлисош ӯ суҳбат мекунад дар Twitter, бо кушоди равшан масхара мекунад одамоеро ки ҳаракат мекунанд ӯро дастгир кунанд. Ва ба ғайр аз ин ӯ як сол пеш китобе менависа ки дар ин китоб ӯ подробно тамоми роҳи хакериша нақл мекунад ва мега ки аз хакери оддӣ чӣ хел ба лидер мубаддал гашт дар дастаи Anonymous. Албатта ки ин намуд худ дар нигоҳи аввал хеле ҳам худи беақлона ба назар мераса ки нисбати ин хел организатсияе ки ӯро ба тамоми ҷаҳон мекованд подробно китоб бинависӣ ва гап занӣ. Не ки китоб нависондани ӯ баъди коре ки ӯ кардагиай дар пеши ин кор хеле ҳам кори ночиз метавад. Яъне ки беғарз аз оне ки китоб менависа, подробно гап мезанад, баъди гирехтанаш аз Америка ӯ интервю мета ҳар гуна рӯзноманигоро дорад. Аз ҳамада кори калонтарини командир дар командаи Anonymous и взламат кардани сайти правителствои Санта-Крус буд. ин кор ҳамчун протесте буд нисбати власто ки рафтори бад мекардан барои бехонаҳо ва именно ҳамин кори ӯ сабаб мешавад ки ӯ 15 сол аз озодӣ маҳрум мешавад. Ва дигари кори ғайриоддии ӯ взламат кардан ва тамоми даниёи властои Египта ҷамъ карданае ки вақте дар уҷа протест мегзашт. мақсади ин кор психологически фишор овардан дар властои Египет буд. Дар условияҳое ки ӯ кор мекард, албатта ки хеле ҳам душвор буданд. рӯз ӯ дар яке аз кафеҳои Сан-Франсиско кор мекард ва шабона бошад дар пишти девори ҳамон здани дар оғӯши компютер хоб мерафт ва давом медод ҷамъ кардани маълумота. гирехтани ӯ аз Америка вақте ки суд ӯро падзалок ҳуй дод, ба як триллери шпионӣ монандае. пеш аз ин кор хакер подземни роҳи оҳан месозад то сарҳади Канадара. ҳамчун як страховка ки мабодо агар ки кор безеб шид, аъзои худи ҳамин группировка битонанд то Канадара бигрезанд ва дар натиҷа ҳам хеле мешавад ки тамоми аъзои команда неу худи ҳамин одам истифода мебара и проекти худша. шахсоне ки мехоҳанд дар Южни Корея, Литва ва Полша кор кунанд ва 2 маротиба аз маоши Россия зиёд гиранд, метавонанд ба ҳамин номер танҳо ба воситаи WhatsApp алоқа бароянд. ин ширкат шуморо ба ҷои кори хуб ва ҷои хоб таъмин мекунад. Гектор Монтигиор ин бо як аъзои группировкаи Anonymous вайра мо метавонем бигӯем ки хакер и таваллуд шудагиае. ба чӣ хотире ки ӯ аз хурдсолиш ба ин кор машғул буд. ӯро ба воя расондагиай бибиш ва дар хеле ҳам квартали безеб зиндагӣ мекарданд. аз сабабе ки зиндагии ӯ на он қадар хуб буд, ӯ ба як хулосае меояд ки расходои оилара яке аз қисматҳоша ба калаи худаш бигира ва ин кора ӯ чӣ гуна мекунад. Не аз пайи кор намешавад, аниқтарш аз пайи кор мешавад ӯ ба кедману белне ба чилики клавиатура, яъне ки аз кредитни карточкаҳо дуздӣ мекард. вай ба ӯ имконият метаҳад ки қарзошонро расчод кунанд ва аз пешина беҳтар зиндагӣ кунанд. вақте ки яке аз аъзоҳои группировкаи Anonymous мешавад, ӯ маҷбур мешавад ки иҷро кунад вазифаҳои душвортар ва сериёзнитара. мисол мегирем, ӯ взламат кардагиай сайти премьер-министри Туниса ва дар ӯ сайт апубликоват мекунад номаро барои дастгирӣ кардани шахсоне ки протестоват мекарданд зидди власто. албатта ки баъди кори худаш ӯ хеле ҳам рӯҳбаланд мешавад, худша ҳамчун Робин Гуди савремени ҳис мекунад ки метавонад аз хона нобаромада одамои ниёзманда
карда, яъне ки одновременно якчанд ҳазор одамда кӯмаки хича бирасона. Ба кори ӯ нобарорӣ оғоз мешава ҳамон вақте ки ӯ яке аз филиалҳои ФБР вузламат мекунад. Ва албатта ки дар рӯзи дигар якчанд агентҳои ФБР дар хонаи ӯ мешаванд. Барои корҳои ӯ, яъне ки якчанд ҳазор оператсия гузарондагӣ 124 сол маҳбас метаҳанд шуд. Тасаввур мекунем бародаро, 124 сол қадар срок дар шиштанаш успеста. Ира тасаввур карданаш ҳам хеле қин аст. Не ки чӣ хеле ки дар аввал гуфтем чӣ гуна ӯ тавонист ки ин срока нашина. Ӯ маҷбур мешава ки ҳамчун информатор, яъне ки маълумотдиҳанда кор куна дар ФБР. Дар 3 соли ҳамкориш бо ФБР ӯ тавонист ки қатъ куна аз 300 кибератакара зидди правителства, зидди қувваҳои мусаллаҳи Америка ва НАСА. Албатта агар хурдсоли ин одами қадар мушкил намегузашт, ӯ имрӯз на ин ки информатори ФБР, балки ягон мутахассиси хуби IT технология мешид. Маркус Хатчинс, шахсе ки интернета наҷот дод. Ҳамин хел звани мо метавонем хакерера бутем ки солҳои дароз тавонист ки оператсияҳои хича бигзарона ва паси панҷара нашина. Гарчанде ки ғайриоддинатова ӯро ҳамон вақте дастгир мекунанд ки ӯ ҳаракат мекард қатъ куна атакаи вируса ки ба тамоми ҷаҳон ҳазор даниёи одаморо мехост нобуд кунад. Албатта ки барои кора кардан барои вируси ҷаҳоние ки қариб ҳамаи даниёи одаморо нобуд мекард, хеле ҳам мутахассиси зур буданд дар кори дар ин сфера. Албатта ки ин одам ҳамон мутахассис буд ва ин кора фаҳмида худаш ва аъзои оилаш аллакай дар вақти хурдсолиш. Курсҳои компютерие ки дар мактаби оддӣ мехонӣ, чизе ки барои ӯ дар кор буд намедод. Ҳатто кӯдаки бечора намемонданд ки бозӣ ва ӯ бо хулосае меояд ки самостоятельно ёд бигира компютера. Ва ба як қавли туғрӣ мегирад агар мо бигем ки ин қасос гирифт зидди маълимоиш ки дар вақти хурдсолиш ӯро намемонданд бозӣ кунад дар компютер мешавад. Дар синни 13-солагиш ӯро якумин компютериша падарка мекунанд ки дар якчанд дақиқа метавонад ӯ компютера полни тит кунад ва аз нав запчастҳои даркории хича иваз карда ҷамъ кунад. Ва баъди як сол махсус программаи хича месозад ки ин программа ба ӯ ёрдам медод пароли истифодабарандагони интернета медиздид. Яъне ки ӯ кора чӣ хел мекард? Ӯ тавонист ки интернет эксплорера взламат кунад ва ключи шифрованиша биёвад. Баъди 2 сол хонда намепартояд, баъди 3 сол боша заказчикои калона дар даркнет меёвад. Албатта ки натиҷаи корои ӯ хеле ҳам боло мерава. Якчанд сол пас ӯ яке аз калонтарин программасозое мешавад ки ёрдам медод барои взламат кардани даниҳои банкии одамо. Баъди дастгир шуданаш ӯ ба ҳама кори худаш қоил мешавад. Процесси судӣ якчанд сол давом мекунад. Маркус аллакай тайёрӣ дидаста буд барои ҳаёти худша гузарондан дар паси панҷара, не ки як кори ғайриоддӣ рух медиҳад дар процесси судии ӯ. Чӣ хеле ки дар аввал гуфтем ба тамоми ҷаҳон истифодабарандагони интернета ҳамлаи вирусӣ таҳдид мекард ки ӯ метавонистанд тамоми даниёи худшона аз даст битанд, не ки ҳамин одам ин кора рад мекунад ва судя ба ҳамин хулосае меояд ки ҳамин кори кардагии ӯ тамоми гуноҳҳои ӯро мепӯшонад ва ӯро озод мекунанд. Эрик Тейлор ва ин одам ҳам боша корҳои хакериша аз синни соли 12-солагиш оғоз мекунад. Албатта мақсади бисёри хакерҳо боишидана, яъне ки ғорат кардани дигарҳо аст, не ки дар синни соли 12-солагӣ чӣ хел дар бораи сум метавонӣ фикр кунӣ. Бале ӯ интерес надошт дар синни соли 12-солагиш барои ғорат кардани картаҳои ягон одами дигар. Ӯро худи процесс интересни буд, яъне ки барои ӯ ин ҳамчун як бозӣ буд. Дар интернет мисли худаш одаморо ҷамъ карда ӯ ҳуҷум мекунад ба сайти Amazon, Apple, Netflix ва маълумоти истифодабарандагонро мегирад. Албатта ки худи корпоратсияҳо ин даниёро тасдиқ намекунанд. Хай чӣ хеле Apple мехиза мега ҳо мода нападат кардаг як гудак ва даниёи моро диздидан. Не. Ва вақте ки ин кор барои ӯ скушта мешава, ӯ пранк мекунанд полисейскиёро. Яъне ки сигнал метаҳанд дар бораи преступлениҳои хеле ҳамвазмин. Вақте ки ба ҷои дар кори полисейскиё меянд, дар оҷа ҳеҷ кор рух намедод. Баъдан Тейлор мегзара ба ғорат кардани даниёи одамои машҳур. Яъне ки ӯ ғорат мекунад даниёи шахсии галфист Тайгер Вудса, директори пешинаи ЦРУ Ҷон Бреннан ва модели машҳур Ким Кардашян ва ҳатто якумин леди пешинаи Америкара Мишел Обамара. Ва ҳамаи гуноҳоша ӯ мехост ки бори хакерҳои рус кунад, не ки натонист. Албатта баъди дастгир шуданаш ҳамкорӣ мекунад бо правителства. Аҳоло боша советник кор мекунад дар системаи безопасности интернет ва ҳар гуна компанияҳоро аз хакерҳо ҳифз мекунад. Чӣ хеле ки бародаро шумо фаҳмиден, кадом хакерҳоеро ки меқапанд сроки серьёзнашон меган баъди кор ӯ розӣ мешаванд ҳамкорӣ карданда бо ЦРУ ё ин ки бо правителства. Чӣ хеле мешид ки агар ҳамаам ё ҳо буган ҳамкорӣ мекунем, на самом деле бо кори худшона аз дарун пеш мебурданд. Хеле ҳам страшни мешид. Мартин Шкрейли ин одам бо псевдоними Фармабро машҳур аст дар Америка. ин мекушояд махсус фирмаи фармацевтически худша ки қариб буд ки ҳамаи
закашикои калона банкрот мекард. Мисол мегирем, ӯ нархи доруи зидди вича тасаввур кунем бародаро ки 5000 маротиба мехезонанд. Яъне ки схемаи кори ё дар чӣ буд ки ӯ бояд инвесторро, яъне ки одамое ки дар ҳамин кор бояд влажит кунанд, бовар мекуноданд ки ӯ серьёзни компания ва саҳмгузорӣ кардан барои доруҳои ӯ стоитай. 5000 маротиба дору барои вич нархша хезондан, ин хеле ҳам наглистигия. Албатта ки барои корш баъди дастгирӣ шудан ӯра 7 сол метан. Яке аз калонтарин ва пиртарин хакер дар ҷаҳон. Ӯ ҳамон вақте ба корҳои хакерӣ оғоз мекунад ки нав компютер баромадааста буд ва компанияҳои калон аллакай оғоз кардаиста буданд ба технологияи рақамӣ гузаштанда. Аз дасти ӯ осеб мебинад компанияи IBM, Motorola ва Nokia. Бале, хеле ҳам ғайриоддӣ метавонад ки компанияи Nokia ва Motorola чӣ хеле ки нобуд шид. Вот оно что ин кори дасти ки будае. То соли 1985 ӯ яке аз хакерҳои серьёзӣ ба ҳисоб мерава ва ӯра дар розыск эълон мекунанд. Аз паси ӯ як чанд сол шикор мекунанд. Пас равнени хакерҳои пешинае ки мо дар борашон гап задем, Мидник маҷбур мешавад ки як чанд сол паси панҷара бигзаронад. Не ки гарчанде ки ӯ шиштагӣ боша ва отличи ай хакерҳои пешинаи мо, як корш ба хакерҳои пешина монандае ки баъди ба озодӣ баромаданаш ӯ кор мекунад, яъне ки чӣ хеле бугем, белый магияда хакери сафед мешава осиёне. Ӯ ҳам советник мешава ба кибербезопасност. Не ки муддати дароз ӯ наметавонад ки ҳамчун советник боша. Ва ҳозир боша ӯ основат кардагия яке аз компанияҳоеро ки махсус аппарат мебарора барои взламат кардани сайтҳо аз тарафи государства. Албатта ки худи Мидник намега ки продукти ӯра кӣ мехара, не ки мумкине ки компютертона бидуроян, бихонанд информатсияҳоша ва медонен ки кира гуногор кунен. Бародаро, фикри худатона дар комментария бинависен, видеои нава интизор бошед. Ҳамада хайр.